Ассалому алейкум, дӯстои азиз, бародарои гиромӣ, махсусан бародарое ки дар шаҳрҳои Федератсияи Русия қарор доранд. Як чизе ман аҳамият додам ва бисёр мушоҳида кардам дар миёни махсусан ҳамин дӯстҳо ва бародарое ки дар гирди атрофи мо ҳамроҳи мо кор мекунанд ва зиндагӣ мекунанд. ҳамин сигаркашӣ бовар кунед барои ҷавонони тоҷик ман воқеан бори аввал вақте мебинам ки барои як сигор, як дона сигор гирифтан пеши кадом як рус рафта сар хам мекунад, илтимос мекунад сигор гирифтан. Дар кисаш мисол пул надорад ё ин ки пул дорад, барои дигар чиз сарф мекунад, тамом мекунад. баъдан ҳамун барои як дона сигори ки бовар кунед дар тамоми аъзои бадантон таъсири манфӣ мерасонад, рафтан хеле сар хам мекунад ва як дона сигор мегиранд ки мисол ду тем гуфтааму намедонам ба қавли худашон ғаму дард чуна барорану саршон ҷошда биёяд. ба худо намедонам, ман бисёр як ҳолати ноҳинҷорда қарор мегирам вақте ки ҳамин хел ҳолатҳоро ҳам хел манзараҳоро мебинам. Як-ду нафар аз бародарои мо ҳастанд ки ошкор карданшон ҳеҷ хубӣ надорад, ному мисол шахсиятшона, вале ман бисёр дардам мекунад, алам мекунад вақте мебинам ки як бародари тоҷик гирифтори ин ҳамин чизи мараз аст, ҳамин сигори касиф аст ва барои як дона сигори ҳаром шуда рафта пеши кадом як рус сар хам мекунам, мисол хоҳиш мекунад ки як дона сигор бития. ҳафта дари давом як ҳафта мисол 3 пачка сигор мекашанд бачаҳо, бовар кунеди як ҳафта 2 ҳафтада 3 пачка сигор, 3 қути сигоре ки мисол 10-15 та дорад, шояд 20 та дорад, шояд яке ҳудудан дар давоми ҳамин 1-2 ҳафта ман тақрибан ҳисоб кардам 60 дона сигор кашидам. ҳарчанд ман хостам ки дар ҳамин мавзӯъ ростига кӯшиш кардам ки чизе нагӯм, вале бовар кунед ин дидани ҳамин манзараҳо намедонам, шояд барои ман аввалин бор буд ки ин хел мебинам, ин хел анбӯҳи сигоркашҳо, ин хел ҳолати хеле ҳам ҳузновара дидам. натонистам ростига хомӯш бошам дига. Як рӯз 2 рӯз хомӯш истодам ва чизе нагуфтам, 3 рӯз хомӯш истодам, чизе нагуфтам. фикр кардам ки ҳамин дарди дилам, ҳамин чизе ки ранги як буғз дар дарунам ҷамъ шуда истодааст, агар ки қисмат накунам, мубодила накунам бо шумо дӯстон, дарун ба дарун шояд мара мехӯрд. ба худо ҳар касе аз шумо фарзандотон ё ин ки додарҳотон, бародарҳотон аст, падарҳотон аст, намедонам ба ғайри ин аст, ба навъи даъват кунед, ба навъи насиҳатшон кунед ки ин чиз барои саломатишон зарар дорад, ин чиз барои иқтисодшон, ҳамун кисаҳошон. ҳамин 2 сум пуле ки дар ҳаминҷо меоянд, бовар кунед як бо қисмеш аз ҳамун пул ки бояд барои дигар харҷ шавад, барои сигору намедонам носу чун чизҳои дигар сарф мекунанд. лозим нест. ба худо лозим нест. ҷони худтонро дар хатар нагзоред. ҷону имону ва ҳар чизи зиндагии худтонро дар хатар нагзоред. ман умедвор ҳастам ки иншоаллоҳ бародаро дарк мекунанд ва аз ҳамин чизи мараз худашонро дур мекунанд. худо ҳамаро нигаҳбон бошад ва аз ин гуна балоҳо дар паноҳи худаш нигаҳ дорад. худо нигаҳбон.